салом дӯстон, айни замон дар колхози Россия қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф моси 46 микрорайон, дар инҷо дарвозаи колхози Россия ва аз ин тараф бошад моси Султони Кабир ва роҳ ба сӯи текстил. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад. 4 та треза дорад, ҳама ҳуҷраҳояш треза дорад, ошхонашам треза дорад. Бениҳоят як ошхонаи калону зебо дорад дӯстони азиз, бо масоҳати қариб 100 метри квадратӣ, 98 квадрат аст. дар шашум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. бино лифт надорад дӯстони азиз, лекин техпаспорт дорад. ҳамаи ҳуҷратҳош 100% аст. хона бо таъмири нав таъмин мебошад. навбона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо дӯстони гиромӣ даромадгоҳ мебошад. прихожа, роҳро аст коридор. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳаммом, сеюм ҳуҷра ва ин бошад ошхона. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. чизере ки дар хона мебинед ҳамааш меистад. ҳамаи мебелу техникае ки ҳаст ҳамааш қати хона фурӯхта мешавад. трезаи хона аз ду тарафи бино мебошад дӯстони азиз. ҳам хафои биноро нигоҳ мекунад, ҳам тарафи рӯи калонро. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст ва ин бошад ҳаммом. ҳаммом низ системаи вентилятсия дорад. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ошхона чӣ хеле ки мебинед масоҳаташ хуб аст. дар инҷо ба ҳазор метавонед ягон уголок монед ёки стол монед дӯстони азиз. ва ошхона низ треза дорад. инҷо ҷои яхдон мебошад, ҷои мошини ҷомашӯӣ. трезаи хона чӣ хеле ки гуфтам дӯстони азиз, тарафи рӯи калонро нигоҳ мекунанд, тарафи наби дарёро. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, сохтмони роҳи нав ва як роҳи бузург рафта шудааст. дар оянда дӯстони азиз, баъд аз буд шудани сохтмон ва таъмири ин роҳ бениҳоят як роҳи бузург мешавад ва албатта ки нархи ҳамаи хонаҳо ки дар ин кӯча ки дар ин роҳ ҷойгир мебошанд, нархи ҳамаи хонаҳо боло мехезад дӯстони азиз. барои ҳамин кадоме ки нақша дорад дар ин минтақа хона харидорӣ кунад, ҳозир фурсати беҳтарин аст. ҳоло ки сохтмон рафта истодааст, фурсати беҳтарин мебошад. барои ҳамин марҳамат аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 7757 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ҳамин аввал мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. боз як маълумоти дигарро хотиррасон мекунем дӯстони азиз. хона дар назди гардиши назди аниқтараш дарвозаи колхози Россия ҷойгир аст. дар наздикиаш масҷид аст. масҷид наздик мебошад. мактаб аст, боғчаи кӯдакона, бозорча, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.